ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахтаҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. хонаҳои тайёр аз 70 000 сомон ва заминҳои фурӯшӣ квартира аз шаҳру ноҳияҳо ҳаст, дӯстони азиз, ки пешкаштон мекунем. хоб видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар курай. мо дар видео оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё ки квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда реклама мемонем. хоб курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. агар имконат дошта бошем видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон падилиса кунем. мо бошад навора сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем, ки то охираш тамошо кунем ва лайкото намонем. видеонавори моро падилиса кунем. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ имрӯза. хоб хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Восед, дар кӯчаи Сино. обшим 6 сотиқ замине, ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки коробка аст ва як 3 дари дига хона қатъи ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам фундаментош рехтагӣ аст, ки 4 дар хона коробка қатъи як калидорош аст, ки болош пӯшондагӣ аст. ҳамаш тайёре, фақат дар тирезаву як шикатурш мондагӣ. дӯстони азиз, ки дар инҷа обсве дорад, ду тарафаш маҳкам аст, ки срочно фурӯхта мешавад. нархаш 100 000 сомония, ки дӯстон бо муомилаи хуб мекунем. мега срочно сум дар курай, муомилаи хуб мекунам ва ки бисёртар арзон мекунам. агар шумо харидор бошен, рақамҳои тоҷикистоншон аст ва рақамҳои дутаи Россияшон. агар кадомитон масалан харидор бошен, ягон маълумот ба шумо розӣ бошад, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хоб хонаи фурӯшии навбатии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар қитъаи гуфтагӣ аст. дӯстони азиз, қитъаи 6 намедонам хи маълумот аст. хоб обшим 6 сотиқ замине, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки якта калидор ошхона дар даруни хона аст, ки хона коробка. дар инҷа обсве дорад, се тарафаш маҳкам аст. дӯстони азиз, хона бо ғӯшти пухта карди бардошта шудааст, ки проекти навай ҳамаш 100% аст. дигарша хитон мекунем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад гуфтагӣ, яъне ки муомилаи хуб мекунем. рақамошон аст, кадомитон агар харидор бошед, дигар маълумоти пуррашро аз худашон мегирен. агар шумо хали хонаи фурӯш дошта бошед, квартира, замин, мошин барои реклама кардан, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда реклама мемонем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. хоб сеюм квартираи фурӯшӣ дорем, дӯстони азиз, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, пушти Корвон автоцентр дар гуфтагӣ аст. хоб обшим духонага квартира аст, ки дар якум ошона қарор дорад. 50 квадрати метр обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс, кондитсионер, холодильник, яъне ки стиральни машина, ҳама хел чизо ҳаст, ки телевизор, хулос, ки хулоса гуфтага, ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад, ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дорад. ремонтош беҳтарин кардагӣ, дар наздикиш мактаб, мағоза, гимназия, бозори Корвон ҳамаш наздик. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб мекунем гуфтагӣ, яъне ки савдои хуб мекунанд. марҳамат, дӯстоне, ки агар харидори аниқ бошанд ва рақамошон аст, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. хоб лайкото намонед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ки видеонавори моро дар WhatsApp имотон падилиса кунен. чӣ хона ки ба шумо дар кора, дар комментари нависен, мемонем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хоб чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар 8 микрорайон қарор дорад, ки обшим 6 сотиқ замине, ки дар хона кардагӣ аст. коробка, якта калидор, ошхона, ҳаммом, ҳамаш дар даруни хона аст, ки хона бо ғӯшти пухта бардошта шудааст, ки дар инҷа обсведа аст. дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, ҳама хел чизо, медпункт, яъне ки стадион, ҳама хел чизо ҳаст. хоб ҳуҷҷатошам 100% мега, фақат одамони харидори аниқ дар кора фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. дӯстоне, ки аз шаҳри Хуҷанд пристабдан ҳам хели хонаҳо, марҳамат, дар шумо вариант хай дигар ремонтша хитон мекунен дар тиреза ва чизо мечаспонен. хона бо маҳсулоти бахват кардагӣ, ки бехошта масалан арматур ва бетон рехтагӣ аст, мега соҳиб шуд, хай дигар маълумотша аз худашон мегирен. марҳамат. панҷум квартираи фурӯшӣ. хоб панҷум квартираи фурӯш дорем, дӯстони азиз, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдаки Ленский. хоб обшим посёлкаи айни дар гуфтагаи қарор дорад, яъне ки кадоме ки медонад
духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад. 52 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ванна ҳамаш ремонт кардагӣ аст. дуруни хона 100% бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки кондитсионер, термис ҳамаш ҳастае. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад гуфтагар дар назди хона. кадом бардорие ки аз ҳамин территория пристадарам хел квартира нашумода варианти хуб нархшан 200 000 сомон арзон аст. ду комнатага 52 квадрат. метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, хонаи заминӣ аст ки инам дар ноҳияи Рӯдаки қарор дорад. дар Ленинский район аниқтар маълумотш нест, не ки дар территорияи районша мега соҳибшон маълумоти бештар бо телефон. обшим 4 сотиқ заминае ки 8 дар хона кардагӣ тайёр аст. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона дар бери дорад ки гирди хона полни худ маҳкам аст. дар инҷа обсвет дорад. дарахтони мевадиҳанда хона обшим бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки фақат медоред зиндагӣ мекунед. навест, трездаҳои нав ва замонавӣ аст. дӯстони азиз ки ремонтшам ремонти нағзае. ба кадоме ки маълумоти аниқтараш фаҳмо набошад дӯстон, не ки рақамошон аст, метавонед ки маълумоти пуррашро аз худашон гирен. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомон ки бо муомила мекунем. гуфтагар срочна бо сабабҳои оилавӣ сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. уҷратҳои хона 100% рақамошон аст. маълумоти бештар аз худашон. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. хоб ҳафтум квартираи фурӯшӣ навбати дӯстони азиз инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар поёни Корвон гуфтаган обшим. хоб якхонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метре ки дар нуш калон, яъне ки хоем дутага мекунеша. дар инҷа обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ванна ҳамаш қоидави аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дӯстони азиз ки фақат медонед зиндагӣ мекунед. дар наздикиш мактаб, садик, яъне ки бозор, супермаркет ҳамин хел чизо ҳаста мега соҳиб ҳамаш 100% хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин, кондитсионер, термис ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. муомилаи хубам дорад, фақат одами харидор дар кор. марҳамат дӯстоне ки ҳамин хел квартираи арзон кофти савдан нашумода варианти хуб хай дигар маълумот пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хоб ҳаштум хонаи фурӯшӣ навбатимон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ки дар кадом маҳалла ё ки деҳаша нагуфтиян узр зиёд ки аз мо вобаста намекунад. худашон ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагиян. хай кадомтон агар харидорен мегирен аз худаш. хоб обшим 6 сотиқ замине ки дар хонаи временга кардагӣ тайёре ки ремонти миёна дорад. якта дигар калидорча ва ошхонаву ҳаммомшам дар берун ҳастае. ва як чанд намуд дарахтони мевадиҳанда шинондагӣ аст. дӯстони азиз, яъне ки ҳар гуна мевадиҳанда дар инҷа обсвет ҳастае мега. маълумоти бештар аз худашон як дигар калидорам дошта. дӯстони азиз, хай фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. ва вариантҳои алишӣ ба мошинкати ба мошини майда алиш мекунем гуфта, яъне ки 100 000 сомон кадоме ки сумкати хара арзон ва вариантҳои алишӣ бо мошин. марҳамат. рақамошон аста, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба нуҳум квартираи фурӯшӣ. хоб нуҳум квартираи фурӯшӣ навбатимон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино пеши напротив ресторан Клеопарда гуфтагӣ аст. Клеопарда дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот астае. хоб духонага квартира астае ки дар якум ошона қарор дорад. 37 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ванна бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонти беҳтарина, хане ки средниям гӯя мешавад ки нормални ремонтош нағзае. хоб срочна фурӯхта мешавад гуфтагар дар дурунош ҳамаи шароитҳои зиндагиш аст. чӣ хеле гуфтам, термис, кондитсионер, телевизор ҳамаш аст. хай бо қатичон маслиҳат мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад дар якум ошонаи 37 квадрати метр. рақамошон аст бо муомила мекунем гуфтагар дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хоб даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигимон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҳамин территорияи районшаҳр. аниқтар маълумот нестае, узр зиёд аз худашон мепурсем. обшим 5 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёр астае ки якта калидор, якта кӯхонӣ 7 ба 5 астае ки ва дар берунам ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳамаш қоидави аст. гирди хона полни маҳкам аст. газхонавош бо
яъне ки сивен блокади тайёр карда шудааст ки дар инҷа об свет дорад, дарахтони меванида бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аста ки ҷош ҷои нағз мега соҳибшон, яъне ки ҳама чӣ ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 145,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад ва вариантҳои алишӣ бо сексия кардем, яъне ки бо квартира алиш мекунем гуфтага. Марҳамат кадомтон агар мехаред муомила арзон мекунад 145,000 сомон, агар кадомтон алишӣ дошта бошед бо квартира рақамошон аст, метавонед дигар маълумотша аз худашон гиред. Марҳамат. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. хоб 11 квартираи фурӯши навбатӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Қурғондепа, наздикии литсеи туркӣ гуфтагӯяд ки пеши қарибии Сомонӣ ва наздикии бозор мешавад, яъне ки центрда. обшим якхонага квартира аст ки дар 5-ум ошона қарор дорад, доми 6 этажа аст ки навастройка полни худ бучидаги 55 квадрати метра, агар ки хоҳед комнатага мекунеша. обшим дар инҷа об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона отделни аст, термикс, кондитсионер, телевизор, ҳама ки ванна ҳамаш отделни 100% кардага ки хона люкса бо ҳама шароитҳои зиндагӣ беҳтарин тайёрае ки маҳсулоти яъне ки сифати баланд ки мегӯянд ремонт кардагӣ ҳастем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. дар наздикиш мактаб аст, литсеи туркия аст, садик ва мағоза, супермаркет, хел чизо, масҷид ҳаста. марҳамат, рақамошон дар поини видео дӯстони азиз, метавонед ки дигар маълумотшо аз худашон гиред. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хоб 12 хонаи фурӯшии навбатимо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Истаравшан дар территорияи районшай, айниқтар маълумот нест. обшим 4 сотиқ замине ки дар хонаи временка кардагӣ аст ки хона ремонт дорад, ремонти миёна аст. дар инҷа об свет дорад, проекти ошхона, ҳоҷатхона временка ҳаста. обшим гирди хона полни худ бо семинблок маҳкам аст ки дар тирезаш часпондагӣ аст хонавора ва ремонти миёна дорад ки мисол даврозаи навам часпондагӣ астанд дар инҷа. наздикиш да яъне ки мактаб, мағоза ҳам хел чизо аст ки дӯстони азиз срочна фурӯхта мешавад бо нархи 80,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад ки бардорӣ ки аз ҳамин шаҳри Истаравшан хона пристабдан, хонаи арзон, ин аз шумо да варианти хуб 80,000 сомон, яъне ки бо ҳамира муомила мекунем гуфтага. марҳамат, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯш дошта бошед барои реклама, дар номери имо ватсап рӯй кунед, реклама мекунем. то видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хайр.